Ассалому алайкум дӯстону мухлисони канали Барса ТЖ. Падари Фати бо рӯбарияти Барса вохӯрӣ гузаронид. Гавиро дар Бавария мунтазир ҳастанд. Барселона ришватдеҳ, Лапорта гунаҳгор. Вале чаро ҳамачӣ ба фоидаи Реал Мадрид мешавад? Ҳамаи ин ва дигар мавзӯъҳои ҷолиби дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Пеш аз он бошад, аз шумо як хизмат ки лайк ва тугмачаи обуна шуданро зер кунед ва ба роҳат тамошоро идома диҳед. Агар аллакай карда бошед, пас оғоз мекунем. Дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё. Вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ояндаи Фати дар Барселона то ҳол зери суол қарор мегирад. Падари Фати оиди будубоши писараш бо бозҳои Барселона вохӯрӣ гузаронид. Гапу чапҳо зиёд шуд ки вазъи молиявии даста шояд то ба фурӯхта шудани Фати оварда расонад. Чихеле ки Диарио Спорт менависад, падари ҳамлагари 20-солаи дастаи Барселона Бора Фати бо роҳбарияти бошгоҳ Йорди Кройф ва Матео Алеманӣ вохӯрӣ доштааст. айни ҳол чӣ шудани ҳолати Фати аниқ нест, вале мушкилиҳои иқтисодӣ ба фурӯхта шудани Фати сабаб шуда метавонад ки ба ӯ дастаҳои англисӣ мароқи зиёд доранд. Дар вохӯрӣ низ ҳамин масъала сараввал қайд карда шудааст ва падари Фати аз нақши ӯ дар бозиҳои имрӯзаи даста хело нигарон аст. Алеманӣ гуфтааст ки онҳо ба футболбози ҷавони худ умед мебанданд, вале ҳайати ахиран аз ҷониби Хави интихоб хоҳад шуд. Матео Алеманӣ ба ман гуфт ки Фати ҷузъе аз даста аст. Ба Фати гуфтам ки хубаш ҳолати худро иваз кунад, вале ӯ бо ман розӣ нест ва тарки даста кардан намехоҳад. Ман бисёр асабӣ ҳастам. Новобаста ба рохат доштанам, дигар намехоҳам ба Камп Nou оям. Баъди як моҳ ҳатман бо Жорже Мендес вохӯрӣ мегузаронем. ҳадафи ман комёб шудани писарам аст. Мендеш қайд карда буд ки ба Ансу пешниҳодҳои зиёде аз Аврупо шудаанд, вале Барселона нахост ӯро раҳо кунад. Агар ихтиёр дар ман мебуд, худи паго дастаро тарк мекардам. Қайд кардааст Бори Фати. Қобили қайд аст ки Ансу дар ин мавсим 6 гол ва 3 ассист дар 38 бозии Барселона дар ҳама мусобиқот задааст. Ин натиҷа барои ҳамлагаре ки умед ба ӯ ҳам дар Испания ва ҳам дар Барселона калон аст, хело бад мебошад. Якбора чанд манбаи хабарӣ менависанд ки Гави барадари Бавария афтодааст. Мюнхениҳо бо бозингар ҳанӯз аз тобистони қаблӣ назораро оғоз кардаанд. Гави статуси бозингари асосии ҳайатро аз даст дод. Аллакай аз моҳи декабр маълум буд ки нунинориҳо Гавиро наметавонанд бо сабаби зиёд будани лимити маоши футболбозон ба қайд гиранд. Айни ҳол дар шартномаи Гави нуқтае қайд шудааст ки бозингар метавонад тобистони ҳамин сол ҳамчун агенти озод тарки даста кунад. Ба ҳамин хотир Бавария талош дорад ки бо маоши хубу ҳолати беҳтар немҳимоятгари ҷавони каталониҳоро ба худ ҷалб кунад. То ҳол ягон гуфтушуниде байни Бавария ва Гави доир нашудааст. Новобаста ба талоши Барселона барои баргардонидани Месси, онҳо ҳамчунин намехоҳанд ки Гавиро аз даст диҳанд. Дар назар аст ки Барса то ё ин ки дар тобистон ин ситораи ҷавони худро ба қайд мегирад. Шумо оиди эҳтимолан тарки даста кардани Гави чӣ фикр доред? мавзӯи ришваи Барселона ба доварон нигаронии шарикони дастаи каталониро ба бор овардааст. Президенти даста Лапорта дар зудтарин фурсат ба ҳама шарикон ва УЕФА номаи худро равон мекунад ки шарҳи ин масъала дар он дард шудааст. ҳамчунин дар назар аст ки 12 апрел Лапорта барои фаҳмонидани ин мавзӯъ бо рӯзноманигорон вохӯрӣ мегузаронад, то он дам даста ҳама тадқиқоти худро ба поён мерасонад. Агар ба факту рақамҳо нигарем, доварон бештар ба фоидаи Барса не, балки рақиби асосии онҳо Реал Мадрид амал мекунад. бовар намекунед? пас бо диққат тамошо кунеду баъд ранги чай гулӣ дар комментарияҳо сафсатаро нанависед. Агар суоле доред, пас дар телеграми мо муроҷиат кунед. факту рақамҳо аз қарори доварон байни Барселона ва Реал Мадрид. тибқи натиҷаҳои трансфермарк дар бозиҳои имсолаи Ла Лигаи Испания, ба фоидаи Реал Мадрид 10 пеналти таъин шудааст ки онро мадридиҳо 7 маротиба ба самар расонидаанд. дар ҳолати Барселона бошад, ҳамагӣ 2 зарбаи 11 метра таъин шудааст ки каталониҳо ягонтои онро иҷро карда натавонистанд. ин мавсим корти сурх барои дастаи шоҳона 1 маротиба нишон дода шудаасту халос, вале ба бозингарони Барселона бошад 6 маротиба. ба ҳама ин нигоҳ накарда, Барселона имрӯз дар садри ҷадвали чемпионат қарор дорад. тафовути имтиёзҳо байни Барселона ва Реал Мадрид бошад, дар пушти Эдуардо Камавинга навишта шудааст. шояд ин бечораро дар дастааш ба бадбиниҳо оғоз карда бошанд. хай худатон хулоса бароред ки доварон ба фоидаи кӣ кор мекунанд ва албатта ки фикратонро дар комментария нависеду якҷо баррасӣ мекунем. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.